ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷиксарой, бо шумо ҳастам устои Муҳаммад. Инак объекти навбатияи хона 110 квадрат бародаро. Хонара се хонага кардагем, плюс коридори калон, кухни калон. Мерем ба абзори хона. Ай бародаро, залшай ай залаш мерем далши бародаро. Наҷа оина кардем. Мерем спальни детский. Спальни детский. Ай бародаро, детскиймон. Детскиймон. Мерем спальни худаш. Ана бародаро, мобайнида иншаалло диван мешава. Инҷоро метавонем ягон гардеробча хушрӯ кунем, пиштакоиро айсишам қайҷа ҷои кондитсионер меша. Инҷа байни диванаи бира. Ана бародаро, калидоршам аҷоиботи олам омадаги, алҳамдулиллоҳ аҷоибот омадаги. Мерем абзори ванада. Ванаву туалет дошт. Ванаву туалетча дутта ванаву дутта туалет кардем. Ҳар душа вана кардем, ҳар душа туалет. Наинҷа бародаро, коллектори термикса дар инҷа ҷо кардем. ҷош кардем. Инсталляция хай. Анаш туалетиш майдатара, не ки ҳамирам соҳиби хона илтимос кард, ҳамешам расшод гирифтем дар дизайн. Ана чип ҳам туалет дуғриш кардем, ҳам вана камтар майда, лекин ҷои ободиш хиёл мекардам удобнитар омадаги. Мерем абзори кухнида. абзори кухняш. Ачи бародарои ҷонум, бародарои қандам, ина кухниш. Канала дастгирӣ кунед. Мо меҳнат мекунем, я лайка, я поделитсия. Иншоалло ки хайр ай. Дар ин кор савоб мегирем, зарар намебинем. Не мебелчикам дорем, желание бошад нависем, бачаҳои хубам кора сари вақт буд мекунанд, номерашонро метиҳем. аҷоибот. Хайр ҳам то ин моменте меша ки то ҳамин чизошро мехарем, меорем ба соҳиби хонаро, мақсад ки ёрдамаш мекунем исусу дар вибри дизайна вибри чида. Баъд ҳамин дизайне ки мебинем, ҳамин дизайн полни дизайн бепул шуда, дизайни усто бигем, худмон дизайна придумат кардем. Дизайн полни инҷа хона бе дизайнера. Ҳама инами ҳамаша ба фикр бо савомес нақад соҳиби хона маслиҳат карда ҳамин чизоро кардем. Алҳамдулиллоҳ. бародаро, лайка бичақен, фикротонро бинависен, дар ҳаққи мо дуо кунед. Иншаалло ки дар ҳаққам дуо мекунем. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад.